ассалому алейкум духтарако, ҳама каса созаин хубен. Духтарако коржинкои ҳам хед дароз вариант, коротки вариант омадай 450 сомон, 430 сомон. Сироға бозори Корвон, дуюм дарвоза, магазини 112 аз тарафи пажарка духтаро. Размира 48 то 56 58 пуша мешавад. Касе доставка мехоҳ, рақамҳои савдогара дар рӯи экран мемонам. Маълумоти бештарро низ айхчон мегирен. Диден аҷоибот фасон. Духтарако ин хеле королевский велюрой чангнаме гирифтаги фасонаш омадай бо нархи 350 сомон то анами охир шай, то охира 350 сомон духтаро. Ина касе доставка мехоҳ, ма рақамҳои савдогар дар рӯи экран мондам. Доставчикшон занакай, савдогар занакай ба ҳазур метонен дар WhatsApp-шон нависен духтаро. Ин материалҳо ҳамаш новинкаан, беҳад хушрӯй. куртои новинкаан хушрӯян духтарако. Ина бораи наздинишон чим бинем. На пешакошон санг дора, шанелай бори новинка духтаро. Духтарако микровеливетои фасонаки необычный омада. Ира бинен хушрӯгиша. Да ҳама ҷо 550 сомон, да иҷа 350 сомони духтаро. 5 та расветка дора, необычный размери 46 то 56 ҳастай духтаро. Духчам хушрӯ, материалшам хушрӯ, ҳама чиз хушрӯ. Ина нашо доставка дар рақамҳои савдогар метонем банависен духтарако. Духтарако велюрой нехели королевский фасони бои новинка омадаги нигоҳ кунед. 350 сомон. хушрӯгира диден, доставка дора, ай 48 то 58 размер дора духтарако. Ман суроғара фаҳмондам, нашод суроға доставка дар ҳами рақамҳои рӯи экран буда нависен. Духтарако ни касимча омада биден чихе хушрӯакай. Аҷоибот фасон. Так шадиден, необычный. Нархаш 350 сомон духтарако. То 60 пуша размер мешавад. Баъд духтарако нехели дуикача омада оверсайз то 56 58 пуша мешавад. И вариант 250 сомон тегири, и варианташ 350 сомон духтарако. И абаё чанди будан? 350 сомон. Унҷа 4 модель диден, распродажаш тега духтарако. Иёш чи? И тараф 350 450 духтарако. 750 фиолетови адантони бархати королевский гуфти вага по качествои хушруш 1200 сомон. Ба ин варианто чи? 750 сомон духтарони сетай охираш.